мемулум шагирянака охи мемулум шагирянака кима тоқа гирят надорам Best Rap Stars Records мемулум шагирянака мемулум барои ту бепарва будам да вақташ беҷавоб мо зангои ту зораҳои ту гирияҳои ту натофта назари ма чизера да ҳаққит кардам ирӯз омад аз сари ма занг мезади тели ма занит буд қатъи арӯсон бо ма забон дароз будам ҷуром будаге ҳаром бовар накунӣ агар биратира нақапидам охи наметонам рафта сахти бад нағзи дидам нағзим диди бозӣ кардам ба дили нозуки ту да ҳаққимда чӣ вомурди як бор нагуфтам сози ту фақат мекардӣ ба ҳама намуд феъли рафторам ҳар рӯз мегирӣ одумат гирияҳо дарс пафтор як бор тоқат кардӣ димосаи мо дар ҷонат задам у дигар тоқат накард ай ҳаяташ задак хат оди охирон рафт бор давай гуфтам корам наги ҳамон рӯз гирия кардӣ номард гирияҳо танади бад майда майда тели ма ёди занги ту мекард бад ёфти ёдам мера ҳамаи чира баҳри ту мекард паца сахта нагири футра озод мекард майда майда гӯшои ма ёди овозод мекард бад оста оста искардам чизедама намерасам ба ма зангиш задам гуфтам иқа асобон баса ҷавоб гирия кардам гуфтак навақл кардӣ вақтишта ай ту будам чӣ да сахтам нақапидӣ гапи чӣ маъне дора уже дигар наёфтӣ ҳова гирия карда рафтам чӣ да вақтишта накофтӣ мемулум шагирия нака тоқати гирия надорум омад садқа гирияҳо чамедони пишаймона хушбахтӣ дорсуи ма ҳайда бари касе набошӣ номард будам хорид кардам у намемонад ки хошӣ чӣ коре кардам да ҳаққат ту фақат чашм пӯшидӣ фақат ҳақорат кардам гапи соз нашнидӣ фикр ки да хобат будак як номардера наздидӣ дигар ғамат наметам бас ҳаями қағам дидӣ вақтишта азоб додам наваки дӯстдориш кардам уже боз накиштам тала гирия таги болиш кардам шаби 24 бошам мо арди хотира доре да ҳаят мо кира доре мо арди гирия доре ту ёфти касера ки ба ҷони дӯстиш медорӣ ама кира биёвум вақте мада ту дар корӣ эқанда шалима охи мемулум барот ҳамин гап маъқулат буд ай байни ҳама гапом ҳози мурдам да ҳасрати як бор нигоҳ кардани ту ҳама ҳози фаҳмидам миллион меарза хандаи ту у паца хушбахт будай ту вори духта вақаб ка чанқаи азобиш додам ба худо ба дар тоқат кард ҳамашай бихидмай бесабаб аю ма кардам бегуноҳ ма гирёндамаш ки рӯз ма байни дардам бихидмай бесабаб аю ма кардам бегуноҳ ма гирёндамаш ки рӯз ма байни дардам